Assalomu alaykum do'ston va tamoshabinon somonai RaxshTJ. Do'ston aziz bo'z dar imzo navor yakchavanam mushinoi nav nav roy kadan ki mo qabul kardem peshkash to meknem bo narxoi arzon arzon. Agar shumo dam chunin mushinhoi furushi, khona, zamin, kvartira, yagom texnika, yagom maslod, chizi ki baroi furuxtan boshad baraman surat malumotcha dar WhatsApp imo ekranda roy kinen, mo dar video oyanda furushda reklamada megzurim. Dar imzo navor hastai Lexus VAZ 2107 солои навуш, ҳастаи Toyota Camry, Toyota Corolla сечкаҳои аби ва сечкаҳои простои Opel Vectra бо нархи арзон, Opel Sedan ва ҳастаи Hyundai бо дигаран мошин ҳаста ки бо нархҳои арзон арзон барои шумо омода кардем. BMW ҳам ҳастае. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар коментар нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо ки лозим аст, мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. Ва курси имрӯза 1000 баробар аст ба 142 сомонӣ. Мо бошад навори имрӯза ра сар мекунед, то охираш тамошо кунед, марҳамат, рафтем. Дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кардан як кампания грузаперос, ки хубе ро ба шумо тавсия метавонем ки кампания якай ёқуб. Яка чанд сола таҷрибаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва, Москва қабулмо ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон ва Регар оварда мерасонанд. Ва инчунин ба территорияи Хатлон 25-та ноҳияшта оварда мерасонанд. Шаҳри Бохтар, Хурояри Хуросон, Уялӣ, территорияи Кулоб ва территорияи Восе, хуб Данғара тарафҳои Калхозобод Обшин 25-та ноҳияи Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи ноҳияш оварда мерасонанд. Бори шуморо аз мақсад ки аз Килош вобаста мекунанд, агар аз номи кадани мо гап занем, боз скидка мекунанд. Боз мошини майдам дорад ки мошини майда кади рафта бори шуморо аз ҳами территорияи Кортон ки аз ҷонаи ай хонатон рафта мегиранд. Аз территорияи Москва ва Московск област бортона қабул мекунанд. Се та рақам аст ки ҳар се рақамро шумо кор мекунад ва ҳар сешта WhatsApp пайваст дорад. Беҳтарин компания грузаперуска яка ёқуб. Марҳамат ба шумо тавсия мекунам, албатта нависе бортона соҳиб саломат бурда мерасонанд. Мегзарем ба қисми мошинҳои фурӯшӣ. Яка мошини фурӯшӣ имрӯза аст бадрон ки ВАЗ 2107 ки состояние беҳтарин солҳои 2009 бардорам. Сӯзишвориш бензини холӣ, аби ва мотори 6-6 инжектор, коробка механика, состояние мошин мега беҳтарин тоза ягон расход надорад. ВАЗ 2107 солҳои 2009 сол состояние беҳтари фақат мегири ҳай мекири бензини холӣ. Мошин бадрон фулай мега тамаи намуд комфорта дорад то охири мақсад ки соли нав ва ки як сола обшим ҳуҷҷат дорад. 4 та балон мегад 80% аст хадавои нав кадагӣ ва вариантҳои алиши ҳам аст. Нархи мошин мегад 32000 аст бо муомилаи хуб мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе 32000 савдои хуб дорад ва вариантҳои алиши ҳам дорад. Метавонед вариантҳои худатона пешниҳод кунед. Як сола ҳуҷҷат, балон 80%, хадавои кадагӣ, салон тозак, мошин бе ягон расход бо самбуферои оригинал дорад. Мошинча обшим мегад маладиёшни тайёр 2009 сол 32000 бо муомилаи хуб дорад. Мошин дар дурни шаҳри наки Душанбе да гаштага. Марҳамат рақамҳои мегафон шуда 24 соат кор мекунад. Шахсоне ки мехаред, марҳамат занг занен, дигар маълумотча гирен. Ва агар шумо дар онхали мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумотро ҷор кунед, мо рекламада мегузорем. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Lexus ES 250 аст бадрон ки срочнаи соли барёишаш 2007 сол аст ки 34 бензини холӣ аби ва мотор 2.5 литра коробка автомат аст сайстани мошин бадрон тоза беҳтарин дурни шаҳрда гаштагӣ Lexus ES 250 ҳолатҳои беҳтарин мошин тонировка ҳуҷҷат 6 моҳи дигар салон тоза коробка автомат хуб хадавои падавои кадагӣ балон пачка обшим кондисионер ҳамаи намуд комфорта дорад мошин мега бе ягон расход бе ягон камбудӣ нархи мошин мега 117000 мегем бо муомилаи хуб мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе дам Lexus ES 250 ҳолатҳои беҳтарин тонировка ҳуҷҷат дорад хуб мошин мега дар шаҳра омада мега аз пеш бинем бо муомила мекунем рақамошо рақамҳои тисел бо дами рақамошо имо ватсап ҳамачи пайваст доранд хоҳед дар рақамошо занг заред хоҳед дар ватсапшо мақсад ки қачон савдо кунед ё ки маълумоташа гиред ва мошина рафта бинед мошин мега ҳолаташ ҳамаш беҳтарин аст ягон расходша нагуфтиҳанд ин аз суръатҳошам бинед ва видеошам тамошо кунед баъд дар соҳибош занг занед дӯстон азиз лайкҳоро фаромӯш намекунем мегузорем ва агар ки имконият бошад ҳами силкаи навори мо дар ватсап имо падлисаш кунед ва навора то охираш тамошо кунед мегузарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Toyota Camry D аст бадрон ки американка соли барёишаш 2010 сол аст ки 34 бензини холӣ
Abi o motoru da upanetere karabka avtomata sayısından moşu mega çotka e. Moşu eskane Amerikan kaya digak yaşa XL'ye mi xile badron. Motoruş mega sos, karabka sos, xadavoy durad, kuzuf mega 100% kansane durad kormekan absun azdi, salon toza. Yani ki durun beruni moşu amaş toza mega, ham durun ham berun amaş kagada rasxod namekni. Xo moşu mega da duşanbe aynı hol, narxşa mega 108 megen bu momila mekne, varakamoşun bilen. İltimos mega fakat xaridori aniq zang zara behuda mega norohat nakard chunki odamoni korgar megad fakat xaridor narxi moshin 108000 somoni ast badron bu savdo dora kadomi shuboda ki maqul ast maromat zang zara digar ma'lumot chagiren va az kadom markai moshin ba shumo ki maqul bosho maqsad ki mekharin dar kommentariya mo navisari mo dar video oyanda moshini guftagi shumo ro az furushondo judo kada peshkash mekunim Navora to oxirash tamosha kunen va abizatina like ani khodi hoz gzoren va tamosha kunen. Begzarim ba choro moshini furushi Opel Astra G sabadro ke dar kuzifi sedan. Soli bari 2006 sola 33 gaz benzin abio motor 6 liter karobka mekanika moshini mega dar holati khubi texniki qaror dorad. Motor mega 6 injector, hujjatosh mega salona tanirovkash mega to oxiri hamin moha ast badro yani ke yak Opsiyon 3 muhi digar mega to 08 muha gira mega dora tanirovka. Xo'p, xay salon toza, svetoy nam xali, mashin diska biska balon nav. Hujjat yak to tanirovkash yak taqriban 3 muhi digar mundagi. Xo'p, narxi mashina mega 60 ta mega bu arzon ham mesha va mashin qaror dora dar shahri Dushanbe poytaxt. Raqamoshon megafon kadomi shumoda ki lozim boshad marama zang zanen. Luboy ustora bio mega proveka kram mega mashin mega toza mega metonen ki dar yagon ustan bu mashina sanjida binen va savdo kunen. Маромат харидро занг занед ва маълумот чагирен. Дӯстони азиз ба хотири меҳнатҳои мо як лайка худи хоз гузорен фаромӯш накунед ва наворо то охираш тамошо кунед аз кадом маркаи мошини лозим ба нависем ва агар як мошини фурӯш дошта бошед шумо ҳам агар мехоҳед ки реклама кунем маромат сурат маълумотро дар WhatsApp имои мо рой кунед. Дорухонаи шифофармо доруҳои табииро пешниҳод мекунад. Пастаи эпмиена барои боқувват ва фаъол гардонидани обутоби бадани мардҳо, барои фаъол гаштани сперматозоидҳои шахсони бефарзанд, хунгирии пойҳо ва рагкашӣ барои баланд бардоштани ҳавсала аст. Ханзал барои дарди дасту пои миён, ревматизм, равғани хилба барои хунукгирӣ ва сангу намаки гурда, пешобдон, простатит, сами юван барои иштиҳо ва фарбеҳи нерӯмандии ҷисми шумост. Бо шифофармо бошед, шифофармо ба шумо шифо мехоҳад. مگذاریم با پنجه مشنی فروشی مشنی فروشی نوباتی هسته بادران که تایوتا کارولا د سال برایوشش 2008 سول هسته که 34 گاز بنزین ابیو موتور 6 لیتر کاروکا افتماد مشنی مگه در ولاتی خوبی تکنیکی قرار داره مشنی نمروش خیلی ترانزیت اپشین مقصد که نمر میگیریم و دوستانت بالون شام خواهی یک 70 فویزه مشین اپشن سستین نم خیلی هم میگه حالات خوبی تکنیکه بو خیر از خودش انا گفته بتونیم بو تاریخ تلفن معلومات چا گیرین نرخ مشین میگه 65000 سومانی بدرو نمیدونم با کدو خود ارزون بو خیر کدو میتونه معقول است مرامت زنگ زنه ممکن یگوم راست خودش داشته باشه ممکن نداشته باشه مشین خوب این رقمشون در پایین ویدیو هست مشین در شهر دوشنبه مرامت شخصون خریدو میتونن زنگ زنه مگذاریم با ششم مشین فروشی مشین فروشی هست بدرون که سروچنای BMW 3 سریز سال برای یوشاش 1993 سویشوریش گاز بنزین ابیو موتور 6 لیتر کاروبکا مکانیکا موشی مگا در ولاتی خوبی تکنیکی قرار دارد موشی مگا خوب مگا 19 گاز بنزین کار مگا بالون مگا نو موتور زورد حجتش نکی بوش دیگه حجت میکنی مینوسش همین مگا مینوسش میکنه نه حجت چا راس خوچا مینوس میکنه مگا سوی بوش فقط 93 سال نکی ولاتی خوب ده نرخ موشی مگا 20000 تومانی است بو ارزان میشوه موشین قرار دارد در شهر کلوبی بوستونی 20 مگا این رقمشون رو بیدون هسته کدومی دا که 93 سالی BMW سریز که سیم با پکلینش که لازم باشد این رقمشون مرامات زنگ زنه و معلومات چا گیرین و نورا تا آخرش تماشا چون که سچکاوی ارزان و دای و مقصد دیگر نمون ماشین و اوپل ویکترا و ماشین ارزان میسره برای همین شخصان ماشین خرد تا آخر تماشا کنه مگذاریم با هفته ماشین فروشی ماشین فروشی هسته بادرون که سروچنه مرسدس بنت کلاس سچکا سویتوی سریبریستی پول آبیون سالی برای یوشش 1995 دوشوریش گاز بنزین ابیو موتور 6 لیتر کاروبکا مکانیکه موشی مگه در حالات خوبی تکنیکی قرار دارد موشی مگه همه جوش مگه چشکه هوش مگه نوای کوزوف مگه توزه کراسکاش مگه سوز کراسکا نمیکنی خوب بالونش هم مگه نواسه مانیتور و خداوی همش 100 فویز خوب چون عزیز موشی مگه سروش نرخش مگه 37000 سومونی است که خیلی چند ارزان میکنه اینا نگفتیان
30000 сомони мошини қарордорад дар шаҳри Ваҳдат да. Хоб рақамошро дар пони видео мондагар аст кадоми шумо да ки мақсад маҳқул аст ки лозимтон ки бошад метавонед занг зане ва маълумоти пурра ва аниқша аз худашон гирин. Лайк азани фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ аст ба дорон ки срочнаи Opel Astra F дар кузефи седан светои бритиш ба нархи арзон. Хоб, суиш фреш газ бензин ба дорон мотор 1.7 литр я яъне ки мотор 1.6 литр 97-ум солай коробкаш механика электропакет дорад хай балонш ва средня обши мошин я краска талаб аст. Мошин хали састенои зур нест яъне ки средня соза мега соибуш обши камтар краскош сухтаги ва сарапина дора. Нархи мошин мегад 25000 сомони ба дорон ва мошин қарор дорад дар ноияи Вахшда. Хоб чи хол бихол электропакет хайнам хали сайсед дуцун азиз рақамошон билайн кадоми шумо да ки лозим аст маҳрамат занг занед ва маълумотҳои пурра ва аниша аз худашон гиред. Мошин мегад сироша то қасуми холи алиш палиш намешавад агар успек кардед маҳрамат харед. Мегзарем ба 9 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ба дорон ки срочна бояд тайга Mercedes Benz C-класс C-чка. Соли барои 1995 суиш фреш газ бензин аби мотор 1.8 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техника ва дорон мошин хай номро транзита 4 диска ва мошин хай як краска талаб мега сувжана ки нарушка краска мега. Хоб дигар маҷош мега ҳолати хуби техника дар бадрон срот шуда мега фурӯхта мешавад бо нархи 30000 сомон. Хоб бо мегад мақсад ки агар харидори аниқ бошад мега суми наличкати бо ягон сум муомила мекунем ва мошин дар территория ҳамон Душанбеда ки ҷойш даҳ ҳаста ян территория шаҳр дай. Мотор 1.8 литр коробка амаш механика газ бензин. Фақат як краска мекунӣ хай мекунӣ. Хоб на рақамошон дар пони видео аст маҳрамат дӯстон азиз харидори аниқ метавонед занг зани маълумоташо аз хушон гирен маҳрамат. Мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ба дорон ки Opel Vectra A. Хоб дар кузефи седан светои вишнави свечаи олучагӣ. Соли барои 1992 суишуриш газ бензин аби мотор 1.6 литр коробка механика мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегад ҳуҷҷатҳои солона дорад. Балонш мегад навастай. Хоб ва дигар маълумоташ мегад тариқи телефон. Хай обшим камтар краскош сарапида нек 91 сола нек мошин мега созае. Номерои соҳибаш 490-9314 рақамҳои соҳибшонае. Кадоми шумо да ки агар маҳқултон бошад нархи мошин 9500 сомонӣ ва мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара. Тоқа суми холия мега алиш палиш намешавад дӯстони азиз ҳуҷҷат ва балонш ҳолати корӣ матоъ мега соз. Хоб агар ягон маълумото иловагӣ хоҳед агар фаҳмида рақамошон ҳами ахираш 14 ҳамида занг занед маълумот шагирд 9500 бо қатчон муомила кунед. Ин буд навори имзои мо то видеои оянда худо нигаҳбони шумо.